хунае ки ба иҷора супорида мешавад дар байни Ашан ва Овир рӯ ба рӯи буғи Алишер Навоӣ. Ман ҳамин Ашан мебошад, дар ин ҷо буғи Алишер Навоӣ ва аз ин тараф чорраҳаи Овир. хонае ки ба иҷора супорида мешавад дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. бино аз 16 ошёна иборат аст. хонаи имрӯза дар 11 ошёнаш ҷойгир мебошад. ман ҳамин подъезди бино дута лифт аст. дар 11 ошёна қарор дорем дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонае ки ба иҷора супорида мешавад се хонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ реза дорад бо масоҳати 95 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳар моҳа пардохтро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона, роҳ рав, дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва ин бошад се ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ аҳамият диҳед ки чӣ қадар хона бо таъмири зебову замонавӣ таъмин аст. ва дар дохили якум ҳуҷра боз ман ҳамин гуна балкон аст. ва ин бошад теғзона. тирезаи хона тарафи боғро нигоҳ мекунанд дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. маркази шаҳри Душанбе байни Ашан ва Овир рӯ ба рӯи боғи Алишер Навоӣ. мактабҳо, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. се та тиреза дорад. ва ин бошад ошхона. чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, хона се хонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад дӯстони азиз. ва дар дохили ошхона боз яктаи дигар теғзона. дар ин ҷо ҳаммом, хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи ҳар моҳа пардохти хона 7000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. пардаи меҳмонхонаро аллакай тайёр карданд. ин навори соҳиби хона мебошад дӯстони азиз.